ба шумо дуруд мегӯям дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба шабакаи худатон дар ин диёр. Имрӯз ман мехоҳам барои шумо пиромони якчанд дарс ки дар кори нави ман ба вуқӯъ пайваст, онро бо шумо қисса бикунам ва умедворам ки ҳар нафаре ки як корро баҳс мекунаду ба кори дигар даст мезанад, ба ҳамин чизҳо албатта муваҷҷеҳ мешавад ва ӯ дар зиндагию дар кораш ин чизҳоро такрор накунад. Ва агар дӯстони гиромӣ ин навор бароятон писанд омад, мехоҳед ки боз якчанд таҷрибаҳои дигарро бароятон бигӯям, пас ҳатман дар комментария бинависед. Ва агар дар шумо ҳамин гуна як таҷрибаҳо муваҷҷеҳ шудед, ҳамин гуна таҷрибаҳоро аз сар гузаронидед, пас шумо ҳам метавонед ки дар комментария бинависед, то аз ҳамдигар мо омӯзем. Аслан ҳар чизе ки ман барои шумо мегӯям аз таҷриба ҳаст ё ки аз кадом китобе хондам. Яъне мо ҳамин гуна як хислат дорем ки ба қавли дигар гӯем мо бахил нестем. барои чӣ ман дӯстони гиромӣ мо мегӯям? Ман метавонам ки ман бигӯям, лекин ҳамин калимаи ман он қадар бароям писанд нест, чунки манманӣ зиёд мешавад. ҳозир мо ман нашудем, барои ҳамин ман мо мегӯям ва бисёр хоҳиш мекунам ки забоншиносон, онҳое ки ба забон сару кор доранд, ба нуқтаву вергули нодурусте ки ман мегӯям ё калимаю кадом талаффузу дигараш эрод нагиред умуман. хуб дӯстони гиромӣ, якчанд муддат шуд ки мо аз кори рӯзноманигорӣ муваққатан дуртар шудем ва боз ба ин кор иншааллоҳ ҳатман мо бармегардем, лекин барои ҳозир мо аз ин кор дуртар ҳастем ва даст задем ба тиҷорат. Дар тиҷорат чанд чизҳое ҳаст ки қадамҳои аввалин барои муваффақ шудан аст. Аввалин чизе ки ман барои худ омӯхтам, ин муомила аст. Яъне муомилаи хуш доштан, муомилаи хуб доштан метавонад ки мизоҷро ба сӯи мағоза ҷалб намояд. Ин чизро ман дар худам таҷриба кардам ва ҳатто баъзе нафароне ҳастанд ки вақте вориди мағозаҳояшон мешавӣ, онҳо аз ҷойи худашон намехезанд ва ба қавли дигар гӯем агар ба як параи даҳанашон гап мезананд. Яъне онҳо ҳамин гуна чизҳое ки мо дидему хусусан дар бозорҳои шаҳри Нав, Регар, Ҳисор, Душанбе ки бисёр вақт онҷо будем, ҳамин чизҳоро ман дидам, дар зиндагӣ таҷриба кардам ва вақте ки вориди тиҷорат мо шудем, ин чизҳоро мегӯянд ки адаб аз ки омӯхтӣ, мегӯянд аз беадаб, мо ҳамин чизҳоро паси сар кардем ва дар сухан ягон ҷои камию айбу шарму дигараш нест ки вақте мизоҷ дохили мағоза мешавад, шумо аз ҷои нишаст бархезеду марҳамат апа, марҳамат ака, хушомадед, чӣ лозим аст ва дар бораи молу маҳсулотатон пурра маълумот бидиҳед. ӯ ба қавли клиент аст ва ӯ ҳақ дорад ки баъзе чизҳоро аз шумо бипурсад. Шумо набояд асабӣ бишавед ва барояш метавонед ки молатонро бояд шумо муаррифӣ кунед. ҳатто ҳолатҳое буд ки мо масалан 10-15 метр ё ки аз ин ҳам зиёдтар то 1 километр ҳатто борашонро вақте ки илтимос кардан ба хотири харид кардан, мо бурдем ва бурда истодаем. Ин ягон ҷои айбу шарму дигараш нест. аз ҷониби дигар бисёр хушҳол мешавам ман вақте ки онҳо мебиёнд ва мегӯянд ки мо фалон вақт аз шумо харида будем ва ростига ба хотири муомилаатон аст. Яъне қадами аввалин ин хушмуомила будан аст. дуввум, асабҳои худро контрол карда тавонистан бисёр чизи муҳим аст, чунки баъзе нафарон меоянд ки онҳо ба ном инсон ҳастанд, хеле як симои инсонӣ доранд, лекин ягон ақлу фаросату тарзи гуфтор надоранд. онҳо масалан муносибат и чанд сум аст, тез ки ма вақт надорум, ма мешинам тиашдат када, ҳамихе гап мезананд. ва агар шумо ҳам масалан гӯед ки бирай магазин, шумо савдо намекунед. Лекин баъзан вақтҳое мешавад ки ҳамун аз асаби ороми шумо, аз хушмуомилагии шумо, аз нармии шумо онҳо мехоҳад ки истифода бикунанд, фиреб кунанд. ба ин чиз умуман иҷозат надиҳед. ҳатто ҳолат шава агар дидед ки сӯистифода шуда истодаед, метавонед ки аз худатон дифоъ кунед. Саввум ки аз таҷриба бароятон мегӯям, вақте ки вориди савдо мешавед, дар мағоза ҳастед, ба назратон меояд кӯдак, наврас, духтар, писар, пиронсол ва ҳатто аксарияташон мушоҳида кардам ҳамон сатрдорҳову ришдорҳо ҳастанд.
инҳо одамоне ҳастанд ки ман рӯйрост мегум, инҳо сӯистифода аз ислом мекунанд. Инҳо як русиё ҳастанд, инҳо мунофиқ ҳастанд. Мегӯянд мо астағфириллоҳ мегӯем, мо аз худо метарсем, мо парвардигор дар зери анбори парвардигор истодем, дигараш фиреб мекунанд, ба қавли кампирҳо дар ҳамин таги пӯстут медроянд, молта мегиранд, хабардор намешӣ. дӯстони гиромӣ, ман ин видеоро як чанд вариантҳо, як чанд пунктҳоро ман барои худ қайд кардам, аммо ба хотири зиёд нашудани навор ман сетои онро барои шумо гуфтам. ва агар ин бароятон писанд ҳаст, ман ба гузашти як рӯз, ду рӯз ман 3 дарс 4 дарс онро аз таҷрибаи худ барои шумо қисса мекунам. ва агар бароятон писанд аст, дар комментарияҳо бинависед ва ҳатман ин гуна наворро, ин гуна чизҳое ки дар бизнес рӯбарӯ мешавад, бароятон қисса хоҳам кард.